در آزمون جمهوری علم فروغ معرفت از نومیناسیای اختراعکاری و نوآوری سزاوار جای اول گشتم. در این آزمون من با لایحه نواتسیونی دانا اشتراک ورزیده آن را به حکمان نشان دادم. لایحه نواتسیونی دانا این برنامه‌های مخصوص موبیلی هستند که برای ساحه معارف خیلی قلای هستند و برای کودکان فن‌های دقیق و زبان‌های خارجی را می‌آموزند. برای کار کردن برنامه مذکور موادهای مخصوص چاپی لازم هستند که برنامه موبیلی آنها را می‌شناسد و با آنها کار می‌نماید. لایحه نواتسیونی مذکور دارای شهادتنامه مؤلفگی مرکزی ملی پتنت اطلاعات جمهوری تاجیکستان است. در این المپیادا ما از номинация физика و астрономия иштирок карда сазовори ҷои дуюм гардидем. албатта барои ин ҷойҳоро сазовор гаштан бениҳоят заҳмату бениҳоят мушкилиҳои зиёд кашидан дар кор, аммо мо бо устодони худ ин заҳматҳоро пай сар карда сазовори ҷой гардидем ва кӯшиш мекунем ки дар оянда низ ба ин дараҷаҳо расем, бо аз ин дар муваффақиятҳои назаррасро соҳиб гардем. дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат аз рӯи номинатсияи ихтироъкорӣ ва навоварӣ иштирок намуда дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷои якум ва дар даври шаҳриву ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои сеюм гардидам. иштирок дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат барои ман душвор набуд, барои он ки пеш аз иштирок намудан дар ин озмун ман дар дигар озмунҳои дохили литсеӣ, ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва дохили донишгоҳӣ иштирок мекардам ва таҷрибаи дар озмунҳо иштирок карданро доштам. дар озмуни ҷумҳуриявии илм фуруғи маърифат ман ба ҳайати якамон чорчархаи барқии сохтамонро пешниҳод намудам ки мақсад аз сохтани ин чорчарха дар он аст ки дар оянда барои одамоне ки имконияташон маҳдуд, яъне маъюбоне ки аз ҳаракати пойҳои худ маҳруманд хизмат расонад ва инчунин барои сайёҳони дохила ва беруна ва қишри ҷомеа, яъне аҳли ҷомеа аз як ҷой ба ҷои дигар ва аз як минтақа ба минтақаи дигар сафар намудан хизмат расонад. дар оянда ман нақшаҳо ва ихтирооти зиёд дорам ва агар шахсе ба ман сарпарастӣ намояд ва ман ин чорчархаи барқии сохтаамро ва ихтироотҳои доштаамро дар истеҳсолот ҷорӣ намоям ва барои саноаткунонӣ бо суръати кишвар ки яке аз ҳадафҳои стратегии ҷумҳурӣ ба ҳисоб меравад, нақши худро гузорам.